салом дӯстон, имрӯз дар бораи бемориҳои маълумот медиҳам, ки ҳангоми гирифтор будани одам ба он бемориҳо ва ворид гаштани вируси COVID-19 ба организм эҳтимолияти фавтро зиёд мегардонад. Яъне аз тарафи ташкилоти созмони ҷаҳонӣ се беморӣ аниқ карда шуд, ки ҳангоми вохӯрдан бо вируси COVID-19 ки одаме ки ба ҳамин бемориҳо гирифтор шудааст миқдори фавт меафзояд ва хеле ба вазни гузаштани ин беморӣ мусоидат мекунад. Якум беморӣ, чунин беморӣ ин фишорбаландӣ мебошад. Бемории фишорбаландӣ яъне гипертонический болезнь. ҳангоме ки вирус ба организми мо меафтад, хеле ки ман пешам ба шумо гуфта будам, аввал ба рецепторҳое ки дар мембранаи ҳуҷайра мавҷуд ҳастанд ба онҳо мечаспанд ва ба тариқи онҳо ба дохили ҳуҷайра мегузарад, фуро бурда мешавад. асосан дар кӯдакон исбот гаштанд, ки дар кӯдакон чунин рецепторҳо қарибкӣ вуҷуд надоранд. Аз ҳамин ҳисоб муайян карданд, ки кӯдакон ба бемории COVID-19 яъне ба вируси COVID-19 камтар гирифтор мешавад, ки ҳангоми ворид гаштани COVID-19 ба организми кӯдак чунин рецепторҳо нестанд ва онҳо безараранд, яъне ки ба дохили ҳуҷайра гузашта наметавонанд. ҳангоми одамоне ки ба бемории фишорбаландӣ гирифтор ҳастанд, онҳо доруворҳо истеъмол мекунанд, яъне маводҳои дорогие, ки ба ду гурӯҳи калон ҷудо мешавад: парелҳо ва сартанҳо, ки барои паст кардани фишорбаландӣ истифода бурда мешавад. Элиноприл, лазоноприл ва ғайраҳо хусусан як гурӯҳи калонро ташкил медиҳанд. ҳангоми истеъмол кардани чунин маводҳои дорогӣ, чунин рецепторҳое ки дар мембранаи ҳуҷайра вуҷуд дорад, миқдори онҳо меафзояд ва ҳангоме ки меафзояд, яъне ин маънои онро дорад, ки часпиши вируси COVID-19 ба мембранаи ҳуҷайра хеле зиёд мешавад ва ба вазни гузаштани беморӣ ё ба афзудани миқдори фавт оварда мерасонанд. ва аз ин чунин савол ба вуҷуд меояд, ки оё ин доруворҳоро истеъмол кардан лозим аст ва ё истеъмол накардан лозим аст. ва ба ин савол низ олимон ҷавоб гардонданд. онҳо ба хулосае омаданд, ки ҳоло ҳар як одам намедонад, ки дар ҳаёташ ба вируси COVID-19 гирифтор мешавад, робаро мешавад ё не. аз ҳамин ҳисоб бояд ин истифодаи ин маводҳои дорогиро давом диҳад, зеро ки дар натиҷаи истифода накардани чунин фишори онҳо хеле баланд мешавад ва ба вуҷуд омадани инсулт ё ин ки инфаркт мегардад, ки ин низ аз фавти беморро баланд мегардонад. аз ҳамин ҳисоб бояд ин доруворҳоро, истеъмол кардани чунин доруҳоро, маводҳои дорогиро давом диҳед. бемории дуюм ва сеюм асосан дар якҷоягӣ вомехӯрад. ин бемориҳо диабети қанд ва фарбеҳӣ мебошад. асосан ҳангоми истеъмоли хӯрок аз тарафи микрофлораи рӯдаҳо миқдори глюкоза ба хун мегзарад ҷабида ва миқдори лозимаи он ба хун гирифта шуда ва миқдори нолозимаи он дар ҷигар ба монанди гликогон заҳира мешавад ва ҳангоми ба миқдори меъёри максималӣ расидан дар ҷигар, дар он ҷо ба амал меояд ҳосил шудани раванҳои зиёдатии бадан. ҳангоми ҳосил шудани чунин раванҳо, ин раванҳо имконият медиҳад, ки дар он ҷо миқдори зиёди инфексия ё вирус чунхона он раванҳои зиёдатии организмро вирусҳо ба худ истифода барад. ҳангоми зиёд шудани раванҳои зиёдатӣ дар организм асосан ба нафастангӣ оварда мерасонанд, яъне дар минтақаи шикам ва дар минтақаи қафаси сина раванҳои ба вуҷуд омада ба нафаскашӣ халал мерасонад, ба мушакҳои ёридиҳандаи нафаскашӣ халал мерасонад ва дар натиҷа афзудани нафастангиро зиёд мегардонад. сеюм таъсири нохуши ин беморӣ иммунитет аст. Ба иммунитет таъсир мерасонад. агар ки мо мисол биёрем, ҳар як ҳуҷайрае ки дар организми мо ҳамчун иммунитети мо фаъолият мекунанд, онҳо дандон дошта бошад ва тавассути дандонҳои худ вирусро фоида ба худ фуро барад, ин беморӣ ба нест шудани дандонҳои онҳо мусоидат мекунад, яъне иммунитети организмро хеле ва хеле паст мекунад. таъсири нохуши чоруми ин
бемориҳо чунин аст, ки ба комплименти организм, ба сафедаҳои комплиментии организм таъсир мерасонад. ин вазифаи комплиментии сафедаҳои организм дар чи аст? Онҳо чизҳои нолозимае, ки аз тарафи иммунитет ҷудо карда мешавад, аз организм бояд берун карда шавад. Чунин фаъолият дорад ва фаъолияти онҳоро суст мегардонад ва дар натиҷа ба паҳншавии зиёди илтиҳоб ба тамоми системаҳои организм амалӣ мешавад. Панҷум, таъсироти нохуби ин бемориҳо ба организм аз он иборат аст, ки дар девораи рагҳои хунгард боиси ба вуҷуд омадани билияшкаҳои артеросклерозӣ, яъне дунгиҳои артеросклерозӣ мусоидат мекунад ва дар натиҷа диаметри рагҳои хунгард танг мешавад ва ба организм, ба минтақаҳои организм тавассути хон миқдори оксигенро хуб расонда наметавонанд ва ҳангоме ки нафастангӣ ба амал меояд, дар шуш фиброз ҳосил шудааст ва дар рагҳои хунгард чунин билияшкаҳо вуҷуд дорад, таъминоти оксигении тамоми бадан хеле суст мешавад ва кабудшавии дастон, пойҳо дида мешавад ва метавонад ин беморӣ ба фавт оварда расонад. Аз ҳамин ҳисоб шахсоне ки аллакай ба ин беморӣ гирифтор шудааст, ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки худро аввало аз вируси COVID-19 ҳимоя намоед ва ба табобати зудтари бемориҳои худ кӯшиш намоед. дӯстони азиз, бори дигар худро аз вируси COVID-19 эҳтиёт кунед, ҳимоя намоед ва ҳангоми пайдо гаштани савол метавонед ба мо муроҷиат намоед ва ҷавобҳои худро дар видеои оянда кӯшиш мекунем расонем. То боздид, саломат ва сарбаланд бошед.